Муассисаи давлатии телевизиони Синамо Ман ҳатто намехоҳам, ки ин масъаларо муҳокима кунам. тақдим мекунад. Ино ҳамкурсонам. Нағз хон ва бо сари баланд баргард, писарам. О, здравствуйте! Здравствуй! Привет! 100, 200 педали дигар занам, баъд меом. Сари кӯча ранге ки беодобист. Биё, дохили мошин суҳбат кун. Ташаккур, маро дар хона интизоранд. Маро дар назди ҳаққу ҳамсояҳо шарманда кардани ҳастед. Дирӯз онҳоро якҷоя бо Мустафо дидам. Ҳамин охири ҳамин ҳафта тӯй. Чӣ хел тӯй? Фардо ман шуморо ҳатман хабар мегирам. Маро ҳатман ба тӯй даъват мекунед. Ман интизор мешавам. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Ташаккур. Ин ҳама дар филми Муҳаммадрабии Исмоил «Бозии тақдир», истеҳсоли телевизиони Синамо.